салом алейкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам сиҳату саломат ҳастед. ин нашри хабарҳо мебошад дар канали мо. пеш аз сар кардани нашр хоҳиш дорам ки агар ин видеои моро дидед, лайк монед ва бо дӯстони худ тақсим кунед. инак нашри хабарҳо. афсӯс, аз хабари баде сар мекунем. сӯхтор дар бозори фаровони ноҳияи Бохтар. бозори фаровони ноҳияи Бохтар шаби 1 июн оташ гирифтааст. дар натиҷаи ин сӯхтор 12 нафар ҷароҳатҳои гуногунро бардоштаанд. вазъияти яке аз онҳо вазнин аст. зарари сӯхтор муайян карда истодааст. ин хел сӯхторҳо дар вақтҳои охир дар ватани мо зиёд шудаанд ва мумкин ки ин риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ бошад ва мумкин чаре ки тоҷирон мегӯянд ки оташи барқастона бошад. ба ҳар ҳол ин хабари баде аст ки соҳибкорони бисёр зарар мебинанд ва халқи мо зарар мебинад ва умедворем ки дар оянда ин хел сӯхторҳо камтар мешаванд ва халқи мо он қадар зарар намебинад. вазорати илму маорифи Русия пешниҳод кардааст ки муҳоҷироне ки аз кишварҳои бидуни вижа меоянд ва имтиҳон месупоранд барое ки гражданствои Русияро гиранд, ба таври шифоӣ яъне даҳонӣ супуранд. ба гуфти ман ин херу хабари хуш аст, барои он ки ин имтиҳон қин мебошад ва на ҳар як шаҳрванди Русия ё русзабон онро ба осонӣ метавонад супурад. ва гуфтани он ҳастам ки чаре ки Спутник Циджи менависад, дар ин сол соҳиби паспорти шаҳрванди Русия камтар шудааст, чунки як сол пеш 222 800 одам гражданствои Русияро гирифтанд. ин сол ки бошад то ба 36 000 камтар муҳоҷирон гражданствои Русияро гирифтанд ва боз ҳам дар ин ҳол виджа низ камтар дода шудааст. ин ҳолати онро мегӯяд ки дар Русия ноором аст ва на балки аз Осиёи Миёна ва аз дигар мамлакатҳо низ ба Русия муҳоҷирону одамон кам меоянд. банкҳои Русия ба муҳоҷирон иҷозат доданд ки то ба $50,000 ба тариқи перевод роӣ кунанд. ва ин барои ватаноне ки ватанони дӯстӣ мебошанд барои Русия кор мекунад ва гуфтани лозим аст ки бояд одаме ки ин хел маблағҳоро роӣ кунад, бояд шод роӣ кунад дар бонки Русия ва ба тариқи перевод ин маблағҳоро метавонад фиристад. пеш аз $5,000 то $10,000 мумкин буд роӣ карданд ва ин бисёртар ба гуфти ман барои бизнесменҳо аст, барое ки барои одамони оддӣ ҳамон қадар аз $5,000 то $10,000 роӣ кардан бас аст ва барои бизнесменҳо ва барои одамон ки маблағҳои бисёрро роӣ мекунанд ин хабари хуш аст. аз 26 майи соли равон ширкати ҳавопаймои Русия Northwind Airlines аз қазони Русия ба Душанбеи Тоҷикистон парвози нахустини худро иҷро намуд. парвоз 3.5 соатро ташкил дода бо тавассути ҳавопаймои Airbus 321 иҷро мешавад. хабари хеле хуш аст барои он ки чӣ қадар бисёр шаванд ин хел ширкатҳо, то чиптаҳо бисёр мешаванд ва нархи онҳо поён мефарояд ва мо шумо метавонем бисёртар ба ватанамон рафта ва баргардем. боз гуфтани онро ҳаст ки мехостем ки ин ширкатҳо аз Тоҷикистон бошанд, лекин дар ин ҳолат фарқаш нест аз Тоҷикистон ё аз дигар мамлакат бошанд. агар бисёр шаванд ва ба Тоҷикистон бисёртар рейсҳо бошанд, барои мо ва шумо хуб аст.
инак тамошобинони азиз, ин ҳама хабарҳое буданд, ки дар ин соату ин рӯз ба шумо пешкаш хоҳам кард ва бо мо бимонед, чунки дар оянда нашри хабарҳо ва нашри техникаҳоро ҳам низ мехоҳам кард. Ва гуфтани он ҳастам, ки агар шумо дар шаҳри Самараи Русия зиндагӣ мекунед, номерҳо ва рақамҳои худро ман дар поёни ин видео мемонам. Агар ба шумо консултатсияи техника ва ё консултатсия барои ягон телефон дар кор бошад, албатта ба ман занг занед, ман ба шумо аз таҳти дил ёрӣ медиҳам. Ва боз канали бародареро ба шумо тавсия карданиам, ки номашон Далери Имомалӣ мебошад. Онҳо журналист ҳастанд ва барои ман ҳам намуна мебошанд ва аз кори ин одам ман фахр мекунам. Видеоҳои ин бародарро ба шумо хело ҳам тавсия мекунам ва тамошо кунед ва мо бояд аз қимиҳои зиндагӣ гап занем ва онҳоро ҳал кунем. раҳмат, ки бо мо будед. Дар паноҳи худо бошед. Хайр.